салом алейкум тамошобинони муҳтарам, бинандагони гиромӣ. Ина имрӯз мо дар ноҳияи Файзобод қарор дорем. Як гов, як ғнаҷин пешаи зоидануш влагалиш биромадагиай. Айсои чӣ мебироя? Мо ҳозир барои шумо шаҳр дада мегим. Ина влагалише ки ҳоли ғнаҷин мондагиай, қариб 2 ҳафта дига зиёд мондагиай, 1 моҳ мондагиай. ғнаҷин влагалиш биромада айсови воспаление мешаваи влагалиш биромадан. Баъд айсови падём будани оғил мон мекуна. Вақти пеши гов баландай, қафои гов паст, ҳамин ҳисоб меша. Бисёртар айсови воспаление мешава. Ҳозир мо тарзи дору пошамаш нишон медиҳем. Чизова сёнка. Хеле қаб сёнка намегимар. Ина бинандагони гиромӣ, мо марганцов қати мешӯем барои ки ягон микроб, ягон инфексия ки боша дуруи матка наравад. Ҳоли зоидагӣ нест гов. Ай бегаҳ шидаги айхи қоқ шидаи тагиш. Се шав? Ҳам бегаҳ вақти дидем чува накардем. Хатар бида тагиш ягон чӣ намуди қоқ шида. Бародаро, мо аввал айҷа сакралли мекунем, наздиктар биё кабина. Ин айҷа мо сакралли мекунем барои ки дигунборо зур накуна бибироя. ин сакралне ки мекунем навакаин қати барои зур накарданаш. дигунборо зур накуна, мақсад баъде ки мо ҷобаҷо мекунем наброра. Чакай бекафафи на вақти мизлат ёфтӣ. қаданалат ҳамон пур кадӣ. ин бародаро вишневский мазай барои ҷӯшондаи гармаш мекунем.
همیشه پریز 20 گرم را پر میکنیم در دوری متکه ودی دیکنیم تا که واسپاله این رو بگیره. Pause. این سرخه بشه تمام.